Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ҳозир мехоҳам барои шумо як сайти курпаву курпачаро нишон диҳам. Бинед тарзи навишташ чӣ хел навишта мешава. Курпа точка курпача. И ҳамашон дар инстаграмай, интернет-магазинай. Марҳамат худшон ҳама борон али чӣ ҳастай. Худи ино дар бозори Корвон савдо мекунанд, оптовикан. Метавонед анамин инстаграм дуромада анамин адресҳое ки ҳаст пурратар борошона тамошо кунед, дархост кунед, доставка доранд. Бо кадом нархе ки мисол пурсидан мехоҳед, нависед дар оно бо ваёхтонда пурратар мефаҳмонанд. Бинед чӣ қадар курпачаҳои хушрӯ, курпаҳои хушрӯ, ҳамашон туркияй, ҳам курпаҳои тайёр доранд пахташкатӣ, ҳам материалошон ҳаст. Яна иҷада контактошон ҳаст. Бинед дар рӯи экран мисол рақамҳои телефоншонам ҳастанд. Дар анамин сайтшон шумо метавонед дар имо, вотсап, ина чӣ хеле ки мебинед занг зада пурсон шавед дар бораи доставка ва дар бораи нарху навои борошон. Беҳад сифатҳои олӣ, сифатҳои беҳтарин, чӣ хеле ки гуфтам, ҳамашон турецкӣ. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.